Ассалому алейкум, муаллимон, омӯзгорони азиз, омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ, мактабҳои миёнаи ноҳияи Қадамҷой, ноҳияи Лолак, ки шумоён бо ҳамин проекти Оқу Каремет кор карди содитон ва дар тӯли якчанд вақт бо модули якумро хонда тамом кардем ва дар натиҷа мо бояд таҷриба ва малакаи гирифтаи худро бо ёрии хонандагони худ аз санҷиш гузаронида натиҷаи онро бурорем. Дар ин ҷо як программае ки мо вақтҳои гузашта гуфта мегузаштем, ман дар бораи ин шумоҳо нақл карда будам. Баъло ап гуфтаги программаҳое гуфта соли гузашта бо ёрии ҳамин программа мо аз хонандагон тест гирифта будем. Аз проекти Оқу Каремет хел мутахассисон омада буданд, ҳамроҳ даромада будем ва он тестҳоро мо бе ёрии шумоён гирифта будем. Имсол бошад ин хел намешавад. Имсол ҳамаи мо бояд бо ёрии планшет ё телефонҳои худамон ёки бо ёрии ноутбукҳо, компютерҳои худамон ҳамин программаро кор фармида хонандагони худро аз санҷиш гузаронем. Барои аз санҷиш гузаронидан мо бояд бо ҳамин приложение, бо ҳамин программа шинос бошем ва файлҳои даркориро ки бо забони тоҷикӣ вуҷуд дорад аз ҳамин программа скачатка гирифта ва чоп кара хонандаҳои шинос кара ва санҷишро гузаронем. Лекин сад афсӯс ки ин программа ба забони тоҷикӣ ҳоло кор карда баромада нашудааст, фақат забони русӣ ва қирғизӣ дорад. Лекин материалҳое ки мо меомӯзем бо тарзи PDF ёки Word документ шуда омадагӣ, ино ҳамаш аллакай забони тоҷикӣ перевод шудагӣ. Барои кор кардан осон шуданаш, мушкилиҳо наоварданаш, мо аввал ҳамун программаи скачатка гирифта шинос мешем, хонандаҳо шинос мешаванд, баъд ин программа ки кор кунем агар мо бо осонтар мешавад, барои он ки тарҷумааш аллакай дар шакли документ оварда шудагӣ. Барои ин корҳоро ба зери анҷом расонидан мо программаи Google-ро истифода мекунем. Мана ҳозир пеши мананда Google ҳай, Google-ба медароем. Google медароем инҷанда Оқу Каремет гуфтаги сайт ҳай, мана инҷо медароем Оқу Каремет ба мана якимаш ба даромадем Оқу Каремет. Ана барои программаи баъло апкати кор кардан мо вход гуфта пешина бо ин инҷоба намедароем. Вход гуфта намедароем инҷоба. Алин поинтар фуроем агар мана программаи баъло ап инҷанда баромадагӣ ина аллакай кор карда баромада мутахассисон. Баъло ап — это программное обеспечение для проведения формативного оценивания среди учащихся начальной школы, предназначенное для работы в мобильных устройствах iOS и Android. Ин баҳогузории формативии аллакай мо модули якиманда гуфта гузаштагӣ хондагӣ мо ҳамомо ҳайрон нашинтон. Материалҳои шумоҳо ба дастрас карда шудагӣ, китобҳои тоҷикӣ ҳаст, модули якиманда ҳаст. Касоне ки дарсҳои онлайн ба иштирок мекарданд аз ин чиз хабар доранд, касоне ки бисёр вақт иштирок накарданд аз ин маълумот надоранд. Лекин ман дигар такрор кардан ба вақт надорам. Агар хоҳитон пешан бойтон нишон медиҳам материалҳои скачатка бо повторни группаво паркистанам мумкин. Агар группа нагирифта бошад агар, лекин группаво ман бисёр маълумотҳои дода будам. ҳамин хел карда бо худатон варақ зада кушода омӯхта аз сайти модул даромада бинда бо маълумот гирифта хонандаҳо ки кор мекунад. Агар омӯзгор худаш маълумот надошта бошад, анамин тестҳои хонандаҳо ба медодагӣ ки бо шумоҳоям зина мекунад, кор карда наметавонед. Барои он ки тестҳои медодагия, супоришҳои медодагия ҷавобаш нест. Барои ҳамон боз як бор худатон самостоятельно ҷамъ мекунед.
این خبردار میشتن دویمش من اینجا بо анҷуфт аст ки посмотреть и скачать видеоинструкцию на русском языке можно по ссылке в инҷа скачать дорам дим яккама даройтон агар инҷанда анамин инструксияи бало апкити кор кардана забони русишкитиам қирғизишкитиам дода шудагӣ инҷа баён яккаманда айна мо скачать кар мегирим агар хоҳем агар ҳозир ман инҷа шумо ба тоҷикӣ перевод карда гусодиам лекин агар русӣ қирғизишам дар кор шавад мегирфтам мана сохранить кард телефон боям худи ҳамин хел шуда сохранить мешавад телефон ба ҳамин хел сохранить мешавад баъд аз вай мана инҷа поинашанда материалҳо ӯзбекӣ русӣ тоҷикӣ ва қирғизикитиам дода шудаги инҷа ба мисол ба тарзи pdf мана pdf файл инам мисол телефон ба гирифтонам мешавад ноутбук гирифтонам мешавад мана сохранить кара ана бура телефон планшет биам айнан ҳамин хел шуда сохранить мешавад мана ҳозир гирифтаги видеоҳои мекушоем Добро пожаловать в инструкцию по использованию программы BALO для автоматизированного лампы. ана ин видео ман ҳам ҳозир айнан ҳамин бо ин карда шумоҳо фақат забони тоҷикӣ ҳамин чиза такрор карда метиҳам агар қирғизӣ бошад инҷа қирғизиш ҳай хоҳитон гирифтан мегирифтон ҳамҷа ана дуюмаш ҳозир скачать и установить программу BALO App на ваш телефон вы можете по ссылке гуфтам аст инҷанда ина скачать кунам ҳозир телефони ман поддержка накард пагоҳ ҳам бо скачат карда бентон телефон ба агар загрузка шуда шумо бо кушода шавад ҷудо нағз агар кушода нашавад агар ана инҷанда бо як вариант шавад ду пройдите по следующей ссылке чтобы открыть веб-версию программы BALO App можно открыть через браузер Google Chrome гуфтамонас инҷанда мо ина телефон китам истифода бурда метонем ҳар вақт даромада ноутбук компютерҳо китам даромада мо ина истифода бурда метонем ман ҳозир ман даромадам BALO App ин барои тестгирии хонандаи санҷидан истифода бурда мешавад ана анинҷа шумоҳо ба нав брондага бошидагар манан ҳозир инҷа манан набудааст шумоҳо нав телефонатон мегиред инҷа регистратсия мекунед пользователь инҷа ба номатонро менависед ани фикрмонам баъд поинаш ба парол менависед парол поинаш ба ҳамин хел подтвердите парол мегӯед ана хешнаш накор 1 2 3 4 5 6 рақам 6 рақам пароль не совпадает гуфт дига мекунем 1 2 3 4 5 парола тӯёри чиндан накор фақат 1 2 3 4 5 ман парол пой мечиндиам ани боло парол мечинем 1 2 3 4 5 ана ин медарод агар хоҳитон парола инҷа сохранит кунтон сохранит карда мемонтон манам ба ҳай бароям ки ман дигар намекушам сохранит намекунам инҷа ба ному фамилияҳотона пурра менавистам инҷа ман якта декти сохранит кунам менависед инҷа ба ҷинса мемонем ҷинсҳои мужской номер телефон чӣ хеле хоҳед менависед инҷа ба хоҳед 996 кити нахоҳед ҳамта худаши менависед областта мегирем мо Баткен район лелек инҷа ба дарав регистратсия мекунем инҷа ба гиадан немефродани шумо GPS ба сохранӣ мешавад мана гуҷонда будиготон инҷа аллакай база ба рафта медарод шумо агуҷо коркар содид инҷа фаҳмида мешавад агар шумо хонатон ба шита ҳамин ки коркар сода бошед мактабанда не хонанда кити не хона ба рафта масалан
тестҳои бачаҳоя бурда хона ба ҳамуҷои худаш ба теорӣ кара кор кара шинед шумоҳои хонатонанда коркарсодагичи маълика GPS ин спутник дида мешинад барои ҳамун ина коркарсодагинда ҳар як муаллим бояд ҳамун синфи худашан дашта чизе кунад ҳамуҷо хонандаш ки кор каранаш дар кор ана инҷа ба длина продолжительность кунандааст мана менамад ҳамаша ҳамун километр метрашка ки диапазон ҳамун GPS ҳамаша контрол карда телефондаи шумоҳо гӯҷонда боштон аллакай шумоҳо анализ мекунад бозоранда гаштитоме ҳамин программа ки кор кара хонанда штитоме мактабанда штитоме аллакай ин аниқ мешавад сохранить мекунем ана ин сохранить шуд баъд аз ин мо ҳамун зе мекунем синфҳо моя ҳар як синфҳо моя ин сайтба добавка мекунем добавить класс мегӯем бо областта мегирем инҷа ба баткен район школа мегирем масалан дарахт 2 учебный год 2021-2022 класс синфи 1 бошад синфи 1 ани болонги намуна бо ин кара менависем тапками а қирғиз группа масалан қирғиз группа ҳозир инҷанда ман ҳамин шумоҳо гузашта будам тоҷикиш ҳоло набаромадааст тоҷикиш набаромадааст инҷанда барои ҳамин боид зе мекунем инҷа ҳозир мебинем чи тоҷикиш нест инҷа мо зе мекунем қирғизӣ ё русия барои худамон добавить мекунем школа нарафду учебный год 2021-2022 инҷа ба первый А қирғиз класс ана манам инҷа ба фоида гирифтам ана мо ба инҷа ба якта вай пайдо шуд синфи 1 ана инҷа синфи 1 пайдо шуд мана инҷа ба ҳамин синфи 1 ба ку мо хонандая добавить мекунем добавить ученика масалан Аброров Асрор пол мужской возраст якум синф бошад 7 сола мешавад здаём ана мо якта хонанда гирифтем ҳамин қекара бо хонандаҳоя добавить карам мегирем бо добавить ученик мекунем ҳаминҷа ба мана Аброров Аббос менависем ана мужской возраст 7 сола добавить мекунем ана синфи 1 ба муҳобил дута хонанда аллакай зе шуд регистратсия шуд агар мо бо дигар синфа бошад агар дигар синфо китиам кор кунем агар зе мекунем бо добавить класс мекунем мана добавить класс выбираем область район школа дарахту учебный год 2021-2022 класс дуюми А қирғиз барои мо бо қирғизия добавить мекунем агар хоҳитон рӯси кунтон шумо қирғизӣ нафаҳмтон агар хека добавить мекунем дайте ана мо ба дута класс пайдо шуд ду класс пайдо шуд ама бо хонанда добавить мекунем мо Усмонов Усмон ҳарфи калом мекунем желательно мужской дуюм синф шавад 8 сола мешавад 8 сола шавад 8 сола 9 сола шавад 9 сола менависем задаём ана аллакай мо ба ин синф ҷудо шуд анакнун мо чӣ мекунем мана мисол даромадем қирғиз группа ана ин хонандаҳои мо ҳай ҳамин хонанда ба ку мо зикр намода кор теста
نشان دادن ملکار تا این تست مثلا شما که من اینجا به نشان دادن اینجا به قرغزیش میبرد شما و من زبانی تاجیکی چاپ شده که من نشان میتیم так hozir ana balo ab material na таджикска ини мекушоим ana маводи тақсимшаванда ба дастури бало аб барои хонандагони синфҳои 1-4 барои арзёбии малакҳои хондану фаҳмиш арзёбии ин чӣ буд арзёбии ин ба назарам арзёбии ин тафтиш кутаги чӣ мефаҳмонда тафтиш ана анинҷа қоидаҳоша додагӣ мебинем агар инҷа шумо хеле вақтҳо нофаҳмо бошад мавод кутаги чизо инҷанда арзёбӣ инҷанда калимаҳое ки забони тоҷикӣ ҳозир лексикаш дигар шудагӣ пештара забони айнӣ нест ҳозир монда ҳама калимаҳо нав шудод агар ҳамаҳои нафаҳмитон дарав фарҳанга гушода китобхона ё ки аз плеймаркет фарҳанги забони тоҷикӣ скачатка гирифта дар рӯи ҳамон кор куним мешавад инҷанда қоидаҳош дода шудагӣ мана синфи як дарки овозӣ таги дарки овозӣ инҷа мо хонандаҳои ҳамхел фонетика ки кор карсодгиҳошона мефаҳмем овози якуми калимаро муайян кардан додаст инҷа мана дар нимсолии якуми синфи якум мана тарзи гузарондани арзёбӣ гуфтам инҷа мана қоидаша додагӣ мана омӯзгор ба хонандагон нусхаи тестро медиҳад пас тарзи гузарондани арзёбӣ гумана омӯзгор ба хонандагон нусхаи тестро медиҳад ва тарзи иҷро ва мақсадро баён мекунад тести мазкур шумо калимаҳоеро ки бо як хел овоз сар мешавад муайян карда метавонед муайян мекунад ба сурати якуми қатори якум эътибор намоед дар сурати якум тасвири китоб мавҷуд аст калимаи китоб бо овози к сар мешавад шумо аз ҳамин қатори якум предметро ки ба ҳамон хел овоз сар мешавад дарёфт кунед мана калимаи китоб бо овози к сар мешавад гуфтаги инҷанда шумо аз ҳамин қатори якум предметеро ки бо ҳамон хел овоз сар мешавад дарёфт кунед дар қатори сурати торт кенгуру ва шляпа акс ёфтааст калимаи кенгуру бо овози к сар мешавад ана к китоб к кенгуру гуфта ҳамина шарҳаша додагӣ анакун дар саҳифаи навбатӣ мана инҷанда дода шудагӣ мана инҷа мо санае мегузорем числая мемонем ному насиби хонандӣ менависем баъд ана инҷа ба вайз мекунад холандии болонда шахтанда кутаги боинтар меявад ҳарфи к кути ҷесафил мана китоб баъд аз вай кенгуру қатори дуюманда чи инҷа ситора бо ҳамин хел ҳарфи секати овози секати бо ягон хел инҷа ба ашё омодагӣ менеми инҷа ситора шуд инҷа ба ҷе сабзӣ шуда омад гуфта ҳамин хел кара хонанда ёфта наштакор ҳаминҳои хонанда бояд чӯғри ёбад агар ин китоба ёфту ина номаша дигар чиз гӯяд ҷои ке ба ё дигар чиз гӯяд дигар заррофа гуфтамондагар аллакай ин хато мекунад хато кунад инҷа шиносоӣ бо алифбо гуфтамондааст мана овози якуми калимаро муайян кардан гуфтам инҷа қоидаҳош ки додагӣ мана юрта бошад инҷа ю мисол анин сатил бошад инҷа ҳарфи се ёфта наштаркор папка бошад инҷа папкая санг пушт бошад инҷа ҳарфи се ёфта наштакор ҳамин хел хонанда кор карда наштакор инҷа рамзкушоӣ мана инҷа ба инкишофи нутқ хониши калимаҳои шинос мана айна тӯёри хонда наштакор баъд аз вай хониши буро равон мебурад мана матна мехонад баъди вай баъди инҳо бо мана рамзкушоӣ бо инкишоф ман инҷанда хондани калимаҳои вуҷуд надоштаҳа инҷанда мана калимаҳое ки дар забони тоҷикӣ вуҷуд надорад ҳамиҳои хонда наштакор инҷа ба чигилӣ додагӣ калимаҳое ёфта наштакор мана чормағз аз қадим дар рӯзгори одамон мардум табиат васеъ истифода мешавад
хонанда аздирни ҳаминҳо як чи ёфта нашакра мана инҷа бо намуна кутиги дода мондаги мана вақте ки фарзандон ба модар гулдаста растаниҳо ширинӣ тақдим намуданд вай хурсанд шуд анамин хонандаам анамина гулдаста будагиша додамиста наштакор фарзандон ба модар чӣ доданд растанине ширинӣ доданд гулдаста доданд гуфта хонандаам амина ёфта наштакор инҷа хониши буррова равон анамиҳо ҳамаш агар шумо аз худ кунед агар анин ҷанда сони карта додагӣ бо ин картаи хонандаҳо пур мекунам инҷа пур мекунам инҷа ҳарфо мана анамина шумо амин чиз ки агар шинос шуда бироид бемалол анин хонанда ба додагӣ анин шартҳои қирғизиш ки шумо зе мекунед кор карам мегиред мана айнан ҳама ҳозир моҳо ба додагӣ чиза анинҷибо овардагӣ масалан мана хонанда кор мекунад шумо отметка мекунед агар ситораи тӯъри биёд ситора тӯъри мисол нотӯъри кор кард мисол тӯъри кор кард тӯъри кор кард мана здаём баъд аз ин дуюм хонанда мебинем бо масалан ҳамин хекара кор мекунем ана хонанда ина шудми баъд аз шудан бас барои натиҷаи ина дидан мо чо мекунем ана выберите отчёт отчёт о выполнении задач мана инҷа мебирод ана буромад ана Аброров Асрор 43%. Ана табиштир қабул алу. Отчёта мы манджа бо мана амлинҷа мебинем ана промежуточный отчёт. Ана студент Аброров Асрор. Ана табиштир қабул алу. Табромад. Табиштир қабул алу. Ана Аброров отчёт. Ана агар мо анҷа бинем агар ҳамин чиза амани. Ана группировка по классам гуфта кадом тема ки кор карда табиштир қабул алу овозо ки шинос шудан ки кор кардми зер мекунем кадом хонандаҳомо буд мана Аброров Асрора обратный связь инҷанда мебирод мана ана ина зер кунем агар инҷа анако хонанда инҷа ба камбудишу беҳбудишу нишон мекард мана 40% кор кардми мана бул оқучилар сөздөгү биринчи табишти аныктоодо орточо жыйынтыкты көрсөтүштү. Аларга мындай деп айткылар, муаллим уксос. Муаллим амин агар вай донишашин хел миёна шудми, миёна шудан бисёр ҳамш кор кылмыш. Муаллим мегадar. Сен сүрөт боюнча сөздөрдүн биринчи табышын сүрөткө ылайык бирдей кылып туура жана тез аныктай алдың. Бирок кээ бир жерлерден ката кетирип жатты. Ошондуктан көбүнчөсү сен жаңылмаштарды, ырларды үн чыгарып айтып, жаттап алганга аракет кыл. Ошондо сен табыштардын айырмасын биле аласың. Вай бишуму маслихат метет. Бул окуучулар менен тестте берилгендей көнүгүүлөрдү чогуу аткаргыла, бир жумадан кийин тестти кайрадан өткөргүлө. Bir jumanın içinde sabaqtarda kelgile okuyubuz dolborun birinci modulundagı fonemanın kabul alığını önüktürүү boyunca boljolduu könügүүлөр bölümündeki sözü tap. Birinci, ikinci, budan strategiyaların koldan kulaktaz. Ana men strategiya şumo zemek uton. Kelgile okuyubuz proyekt şudaginde alaka şumo guzaştagi. Agar anamı xotirataman boşad, şumo oson korkara bıraktım etonsa. Ana imroza ҳамо анамин буд моҳоят дарсомо дар бораи анамин бало аптаги программа мана инҷо мо зекаи мана хонандаҳои даровардин дохил кардем ваҳо тестҳои супурдан синфҳои дохил кардем инҷо ба зекарем бо тест кор кара шумо ки ҳамин чиза мана аниқ кардем муаллимони азиз шумоам анамин хекара телефонатон гирифта ман чӣ хекар даромада бошам ҳамин хекар даромада шумоям ҳамина отработка мекунем телефономо загрузка гирифта синфомонги хонандаҳои дароварда машқ мекунем ба наздики тест гирифта мешавад эълон мешавад ҳамаҳо мо хонандаҳо ки бо ёрии анамин тест мегузаронем
Анин ман гуфтаги манин вая зиме бед PDF формата ман гурӯҳ бифирсондагӣ скачат кир мегирим, хонандаҳо метим дар Полиша ва ҳамин хел эҷодиёти худомо кор фармида ман умедворам ки ҳамаҳо мо аз ӯҳдаи ҳамин кор мебароем. муаллимони азиз саломат бошедон то дарси оянда хайр.